дуруди бепоён, ҳамдиёрони гиромӣ, субҳи соли нав аст. Сараввал ҳамаи шуморо бо соли нав табрик мекунам. ин субҳ хостам, ки барои дастархони соли навӣ каме оливия тайёр кунам. барои оливия тухм, картошка ва сабзии ҷӯшонида лозим аст. кадбонҳои азиз, акнун картошка ва сабзии ҷӯшондашударо мо пӯст меканем. тухмро низ алоҳида меҷӯшонему пӯст меканем. шумо метавонед ки вобаста ба меҳмонҳо кунед. мо имрӯз меҳмон дорем ва барои як табақ оливия 3 дона тухм, қариб 12 дона картошка, 6 дона сабзӣ истифода бурдем. акнун мо картошка, сабзӣ, тухмро ба шакли кубик реза мекунем. дӯстони азизи ман, кадбонҳои зебои тоҷик, инак мо картошка, сабзии ҷӯшондагӣ, тухми ҷӯшондагиро 4 кунҷа бирён кардем. акнун ҳасиб, бодиринги намакин ва горошек, яъне ки нахуди сабз илова мекунем. горошек салёнӣ, яъне бодиринги намакин ва ҳасиб аз гӯшти гов, яъне ҳалол. инҳоро ҳам ба шакли 4 кунҷа мебурем. азизони ман, айни замон субҳ медамад дар олмон. соати мо 5:30 аст. дидед субҳ ҳоло медамад. мо аллакай хӯриши оливияро омода кардем. горошек, ҳасиб ва бодиринги намакин илова намудем. акнун майонез меандозем. акнун майонез андохтем, бо майонез мекобем. дӯстони азиз, ин маҳсули меҳнати имрӯзаи мо.